Ассалому алайкум бародару, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. Пеш аз ҳама рӯзи ҳар яки шуморо ба хайру шодӣ мегӯям. Умедвор ҳастам ки ҳама каса сиҳат саломат ҳастед ва дуо мекунем ки ҳамеша сиҳат саломат хонобод бошед. ва аз ҳар насиб кардагӣ бошад бародаро, видеои нав аз мошинбозори Душанбе мешавад. албатта ки мошинои маъқулатонро дар комментария бинависонед ва дастгиҳои худатонро фаромӯш накунед. раҳмат ки бо мо ҳастем ва мо ҳам дар хизмати шумо ҳастем. саломат бошед. худованди меҳрабон ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. ширкати софсавдо бо омадомади моҳи шарифи рамазон тахфифи якмоҳаи худро эълон мекунад. шахсоне ки аз ҳисоби харобӣ, лоғарӣ ва дар организмашон ҳар гуна кирмҳо дида мешавад, ба шумо таблетка ва сиропҳои бандекс, равғани каду ба шакли капсуларо пешниҳод мекунем. барои ҳар як моҳ аз 7-10 килограмм фарбеҳ шудан самянван, женшен ва редженшенро пешниҳод менамоем ва инчунин барои шахсоне ки ба варзиш машғуланд бца, протеин ва генерҳоро тавсия медиҳем. шахсоне ки аз ҳисоби фарбеҳӣ танқисӣ мекашед, мехоҳед хароб шавед, пас ба шумо фатзорб, волшебни боби, блек пантера ва чойҳои арабиро тавсия медиҳем ки аз 7-10 килограмм дар муддати як моҳ 100% шуморо хароб мекунанд. аз номи канали Меҳробпуро салом фиристед, тахфиф ҳатман ба даст меоред. рақамҳо дар рӯи экранҳои шумо. Kia K7 бародаро 2011 сол ҳабёми 27 хати тамошо кунед. 4 таваллон мушлавай вагона бензини холия фақат мегири ҳайш мекунӣ. 4 таваллон оз як салонша мегирем. тамошо кунед. касоре ки мақбул мешавад номеро ҳаст. даро электрон, абагреф, мультирул, автомат, старт-стоп, печка, кондиционер, тамоми навортош кор мекунад. тамошо кунед бухтона бародаро. Потолок панорама. Салон қойдавия чи худо ҳама мава. нархира чанд гуфтӣ? 155,000 бо муомилаам дорад. номеро акани 127 05 0080 занг зани қаттон муомила мекунад. ҳолаташ беҳтарин аст. Land Cruiser LS 200 бародаро комбинакта 2013 сола. тамоми наворотош кор мекунад. фул шояд. вагони касоре ки мақбул мешавад номеро акара мемонад. занг зани. объемиш 4-6 5 та камера дорад. оз як салонша мегирем. тамошо кунед. касоре ки мақбул мешавад қайтон муомилаи хуб мекунад. объемиш 4-6 мультирул, абагреф, автомат, старт-стоп, кондиционер, тамоми наворотош кор мекунад. састани беҳтарини 4 таваллонавай қоидавӣ. камерош ҳамаш кор мекунад. 2013 сола. касоре ки мақбул мешавад занг занӣ якам барои шуморо хубро маълумот метавад. нархша чанд мегӯяд?
$37,000 ҳа. Нарх $37,000. Вала. Номер яка 927 050 080 занг зане касо як мафҳум мешавад. Беҳтарин ҳолат бародарад. Ангузелои рес са. Toyota Camry бародаро, Camry 2 солуш 2009. Объем моторуш 2.4. Америка ё? Ҳуҷҷатош ҳаст. Салон шак тамошо кунем. Мошин нозада. Автомат коробка кондиционер кор мекунад? Кондиционер кор мекунад. Белюк. Абим. Ой, ам мотор шавид так, мотор шавид бирем. Газу бензина евро 4 газ дора. Хоб чанс маканат хис? Бо муила дора не? Номер телефон агва камоне? 001 001 88 88 99 99 95. 95. Хоб занг мезен яка барои шуморо бештар маълумот метан, харидор бошен, ин мошина пеш мебинем. Боз муила не дора савдо мешавад. Мерседес ечка бародаро солош 2000 марама тамошо мекунем. Свечахай хитон дидесен, мошин танировка кардаги. Ҳуҷҷат танировкаш 8 моҳи дига 4 та балон нав. Объёми 1.8 қати, коробкаш механика. Марама салон шак тамошо кунем. Дута электро. Кондиционер кор мекунад. Пробег нишон додагӣ нест, ASP дораст. Механик. Кондиционерш кор мекунад. Белюк. О бензини холия, бензин қад мошин гаштаги, газ задагӣ нест. Нархира 65000 ака. Бо 65000 мега бо муомила дора харидор яъне бошен. Номеро акара мемонам занг бизанен бо барои шуморо бештар маълумот мета. Вариантҳои адаши дора ки фақат сум. Сума. Хоб 93 922 36 08. 08. 06 а? 93 922 خب نمره مگافون شمونیم 008 083 188. Zefira бародаро хунякта ҳолати хубаш тамошо кунед. 2006 сол объёми D автомат. 4 та балонуш навай o'zim ham aytuşa kamera мекунам. Касояк маъқул мешава, занг бизанен якам барои шуморо пурра маълумот мета. 4 та балон нав, ҳозир як салоншо мегирам. салоншо тамошо кунед. ду ҷои нишаст дар қафо ҳаст. коробкаш автомат ҳозир як ай пешам мегиримаш. дарои электропакетан мутерул дора автомат. навортош ҳамаш кор мекунад. ҳозир як ай пешам мегиримаш.
нархира ба чанд гуфти ака? нарх 68000 бо муомилаам дура. номеро ака рай пеш мемонам занг бизанед. Ай қайтон муомилаи хубам мекунад. номеро ака 987 25 36 63 987. О, кан. Эй, ҷумбе.